бинандагони азиз, ин зебоиҳо маҳсули эҷози дастони қаҳрамони навбатии барномаи эҷоз Матлуба Ниёзова аст, ки беш аз 20 сол бо намудҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ машғул мебошад. матлуба Ниёзова ҳунарманди сермаҳсул аст. ӯ зодаи шаҳри Хуҷанд асту ҳанӯз аз наврасӣ ба дӯхтани либосу кашидадӯзӣ шавқу завқи беандоза дошт ва баъди бузургтар шудан орзуҳояш амалӣ гаштанд. яъне ӯ имрӯз ҳунарманди касбию муваффақ аст. офаридаҳояш афсонавӣ ва ҷозибаноканд. омода намудани армағонҳо бо мӯҳраҳо аз шумори ҳунарҳояшанд, ки онро бо маҳорати баланд тайёр мекунад ва ҳар як армағоне ки омода мешавад, албатта дар он назари меҳмонон ва сайёҳони хориҷиро ба инобат гирифта бо сифати олӣ пешниҳод мекунад. ҳунар ин ганҷи бебаҳост мегӯянд. ҳунар омӯз кас ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ, на дар бандӣ. имрӯз ман бо якчанд ҳунарҳои мардумӣ тӯли 20 сол изофа аст, ки машғул мебошам ва ба монанди ҳунарҳои попурдӯзӣ, мӯҳрадӯзӣ, зардӯзӣ, ороишот барои аврӯсон, ҳамчун армағонҳои миллӣ ва инчунин ҳамчун овезаҳо барои меҳмонҳои хориҷӣ. имрӯз ман аз мӯҳраҳо дар инҷо ман маҳсули кори худамро омода кардам ва яке аз онҳо чӣ хеле мегӯем овеза мебошад. ба мо якчанд маҳсулотҳо, лавозимотҳо зарур мебошад. барои як омода кардани анамин овеза ба мо аввал матои сафеди як ранга лозим аст. чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, бо ёрии анамин матои сафед мо аввал дар рӯи анами мато аввал мо нақшу нигорашро тасвир мекунем ва баъд аз он ба мо чорчӯба, чӣ хеле ки ман дар боло зикр кардам, чорчӯба ба мо лозим аст ва мӯҳраҳои рангоранг барои оро додани гулу баргҳои анамин овезаҳо. мо сараввал дар рӯи мато нақшу нигораш, яъне эскизашро мо тасвир мекунем. барои нақшу нигорашро мо тасвир кардан аввал мо ба 4 қисми баробар тақсим карда онро мо дар рӯи мато тасвир мекунем. барои омода кардани як овеза бояд ҳар як ҳунарманд худаш аввал эҷодкор бошад. эҷодкор дар вақти илҳом омадан аз ҳунарманд вобаста мебошад. дар вақти эҷод кардан мо бояд дар рӯи анами мато вақте ки мо эҷод мекунем, тасвир мекунем, мо бояд аҳамияти ҷиддӣ зоҳир намоем. вақте ки мо нусхаро хато мекашем, аллакай овезаи мо бенур ё ки безеб мебарояд. мо барои ҳамин мо сараввал кори мо бояд нақшу нигорашро дуруст тасвир карда ва ба анамин мӯҳрачаҳо мо бояд аҳамият диҳем, ки ҳар як чӣ хеле ки дида истодед, ҳар як донаи ой мисли арзан бар ин аст. интихоб кардани рангу бор ин бисёр нақши муҳим мебозад. барои ин албатта тахайюлоти бою ғаниб дошта бошад. ягон ҳунаре нест, ки нозикии худро надошта бошад. ман бисёр ин ҳунарамро дӯст медорам ва бо нозикҳои ин ҳунарам ман тоб меорам. ҳунарманди асил дар ҳамон вақт шуморида мешавад, ки ӯ сидқан ҳунари худро дӯст дошта бошад. анамин гули
садбаргро дар рӯи матоъ имрӯз ман тасвир кардам ва бо ёрии анамин муҳраҳо инро ман ороиш медиҳам. барои як анамин дизайнро мо интихоб кардам ба мо муҳраҳои рангоранг лозим аст. мана чихеле ки дар ин ҷо дидосед ранги сабз, зард, кабути баланд ва боз якчанд муҳраҳои рангоранг ба мо лозим аст. ҳунари муҳрадӯзӣ бисёр ҳунари майдакорӣ аст ва диққати зиёдро аз ҳунарманд талаб мекунад ва мо бояд барои анахмин тайёр кардани як армуғон мо бояд ҳар як ҳунарманд пурсабриро пеша гирифта мо бояд ба ҳамин ҳунарҳои худ тоб оварда бошем. ба мо сараввал барои оғоз кардани анамин барг мо аввал 3 донаи анамин ранге ки гирифтам 4 дона ранги зардчаю сабзчи паст ва дар нӯгаш бошад шаклош ки ҳархела аст дар нӯги анамин барг боз дига рангро мо бояд интихоб карданам овозем. бале кор бо муҳраҳо ниҳоят амали душвор асту сабрро аз ҳунарманд талаб мекунад, вале офаридаҳо бо муҳраҳо ниҳоят зебоянд. ба ин овезаҳои ҷилодор нигаред. воқеан дар баробари зебоӣ меҳнатталабанд. матлуба идомаи корро ба мо боз возеҳтар нишон дод. дар ин ҷо ман ба духтаракон нозукиҳои ҳунарҳои кашидадӯзӣ, муҳрабофӣ, чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ дастӣ, тоқидӯзӣ ва ғайраҳоро ба онҳо ман имрӯз омӯзонда истодаам ва онҳо бо як эҳсосоти баланд аз ҳамин ҳунарҳои мардуми мо бохабар шуда имрӯз онҳо аллакай мустақилона бо анамин ҳунарҳо имрӯз онҳо машғул шуда истодаанд. хеле ки ман дар боло зикр кардам ман бо якчанд ҳунарҳои мардумӣ сару кор дорам ва боз як ҳунаре ки ман аз худ кардам ин ҳунари чакандӯзӣ мебошад. бисёр ҳунари қадима мебошад, таърихи беш аз чанд ҳазор солаҳо дорад. анамин ҳунари чакандӯзиро ман аз устодам саноатхола омӯхтам. он кас ба ман бо меҳрубониҳо анамин ҳунарро ба ман омӯзонданд ва имрӯз хеле ки мебинем дар ҳама мақомотҳо дар ҳама сохторҳо ҳамаи занҳои мо ба бар карда истоданд, аз он ҷумла чакану атласу адрасро. аначхеле ки дар ин ҷо дидосед якчанд намуди овезаҳо дар ин ҷо ба намоиш мондем. ҳамаи инҳо маҳсули кори шогирдон бо ҳамроҳи устод мебошад ва ягон устоде нест ки бешогирд бошад ва ягон шогирде нест ки беустод бошад. ин ба якдигар бисёр алоқаманд мебошад. мо имрӯз ҳамроҳи анамин шогирдон якчанд овезаҳоро дар ин ҷо тайёр кардем ва ба намоиш мондем. чихеле ки дар ин ҷо мебинед аввал мо чихеле ки ман гуфта гузаштам мо аввал дар рӯи мато эскизашро яъне нақшу нигорро мо дар ин ҷо тасвир карда баргро тасвир карда ҳар як донаи онҳо шаклошон ҳархела мебошад ва дар ин ҷо ман гули бунафшро дар ин ҷо дар овезаи худам ҷой додам ва дар ин гул ман ду намуди рангро интихоб кардам. яке бунафши баланд ва яке бунафши паст. онро омезиш карда ман дар анахмин армуғони худам яъне овеза ман дар ин ҷо бо муҳраҳои рангоранги ҷилодор дар ин ҷо ман тасвир кардам.
خیلی که گفتیم بسیار هنری مهره بافی، مهره دوزی هنری بسیار مایده‌کاری است و از هنرمند بسیارتر پرصبری رو طلب میکند و وقتی زیاد رو البته برای انمی یک آماده کردن انمین آویزه ما بعضی 1 ماه 2 ماه می شود که انمین آویزه رو ما تیار کرده باشیم. اساساً این آویزه هایی که در اینجا ما تیار میکنیم از حجمشون وابستگی بسیار کلان دارد. وقتی که ما آویزه مایده تر تیار میکنیم البته این وقتی ما رو کمتر میگیرد و اندازه‌شون از همدیگر فرق میکنند. برای یک تیار کردن آویزه که حجمش 25 به 35 است ما کمتر کار میکنیم. وقتی که حجمشون کلانتر هستند البته میتونیم 50 و میتونیم 70 یا 90 به 80. البته اونها باز از هنرمند بسیار پرصبری و وقتی زیاد رو از هنرمند طلب میکند. من امروزه تیار کردن شپرکی ما به آخر ایستاده است. بعد از این ما گل رو گردش رو کنتور میگیریم. برای انمین تیار کردن آویزه ما مهره ها رو باید مستحکم پیوست کنیم به همدیگر تا که آنها گشاده نشوند، یعنی که از همدیگر جدا نشوند. و من چخیلی که میبینید علاقه شپرکی ما در برابری دوختن دیگر مهره علاقه رنگ خود را تغییر داده ایستاده است. چخیلی که شما شاهدی آن گشتید برای یک آماده کردن انمین شپرک برای ما قریب 1 ساعت است که ما انمین شپرک را در روی متا دوزیم. در آخر من رفتی کاری آخرین را برای شما نشان میدیم. من انا چخیلی که دیده ایستادید انمین شپرکی من حاضر تصویر کردم. رفتی کار در آخر انمین نمود حاصل می شود. این هنری مهره دوزی کار با مهره همچون آویزه همچون ارمغان ملی برای مهمانان خارجی می باشد. انا چخیلی که می بینید آویزه ما آماده شد. مکتوب тавре зикр намуд давоми 6 сол аст ки дар коллеҷи тиббии шаҳри хуҷанд ҳамчун мутахассиси ҳунарҳои мардумӣ фаъолият дорад. ӯ ба 65 нафар духтаракони коллеҷ ки дар хобгоҳ зиндагӣ мекунанд навъҳои ҳунарашро меомӯзонад. барои ин ба ӯ дар хобгоҳ ҷойи махсус омода намуданд ва ҳар рӯз духтаракон баъд аз машғулиятҳо ба омӯзиши ҳунарҳо мепардозанд. امروز با دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت نسبت به جوان دختران اهمیت جدی داده ایستادند. ما در همین خوابگاه با هنرهای مردمی از جمله مهره بافی، چکندوزی، گلدوزی دستی مشغول میشیم و همچنین همه گونه نازکی‌های چنین هنرهای مردمی را ما از معلمه عزیز نیاز و مطلوب خان آموخته ایستادیم. من به جوان دختران توصیه میدهم که با هنرهای مردمی نیز بسیارتر مشغول شوند و هنر قدیمی خود را به عرصه جهان یعنی معرفی نمایند. тавре дар оғоз зикр намудем маҳҷуба ҳунарҳои зиёдро балад аст ва заргарӣ низ яке аз онҳост. ӯ маҳсулотҳои ороишии занонаро бо мӯҳра ва сандкоб бисёр моҳирона иҷро мекунад ва мекӯшад ҳар як маҳсулоташ ба мизоҷ писанд ояд.
این گردنبند و گوشوارها مخصوص برای نوعروسان آماده می شوند و امروز خوشبختانه طلبات به چنین محصولات زیاد است، میگوید مطلوبه، زیرا در برابر عروسان زنان و بانوان دیگر نیز به چنین آرایشات ملی توجه دارند. тайёр кардани анамин гӯшвораю гарданбанду дастпонаҳо бисёр вақти зиёдро талаб мекунад. асосан ана ин ороишотҳоро навъарӯсон барои базми хонадоршавии худ ба ман фармоиш медиҳанд ва ман дар вақти муайян онро ба мизоҷони худам омода карда ба онҳо пешниҳод мекунам. ва чӣ хеле ки дар ин ҷо дидо истодед, дар боло ки мо ҳунари мӯҳрадӯзиро барои шумо мо пешниҳод кардем, нишон додем, бисёр майдакоре аст. аллакай намуди анаин гарданбандҳо бо мӯҳраҳои калон тайёр шудааст. намуди онҳо боз аз ҳамдигар фарқ мекунанд, бо тахайюлоту бо рангу бору бо тарзи гузарондани анамин мӯҳраҳо мебошад. ва асосан инҳоро дар чорабиниҳои фарҳангӣ, шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуривӣ, озмунҳои садранги чакан, озмунҳои атласу адраси тоҷик, чакомии гесу, ҷилваи рангҳо, донишҷӯёни мо ки чӣ хеле ки гуфтем, коллеҷи тиббӣ ки ман дар ин ҷо фаъолият мебарам, донишҷӯи мо инро ба бар карда дар ин озмунҳои бонуфус ширкат варзида ғолибиятҳои беназирро ба даст меоранд. боз як намуди гарданбанд дар ин ҷо мебинед. ҳамаи инҳо аз ҳамдигар бо рангошон фарқ мекунанд, ба худ як зебогии хос доранд. аллакай мебинем ин мӯҳрае ки ман дар ин ҷо тайёр кардам бештар ба либоси қадима рост меояд. дар ин ҷо ман бештар рангҳои на он қадар рӯшанро истифода кардам. анин гӯшвораҳо мебошад, ҳамаи онҳо аз ҳамдигар бо рангу бору аз шаклошон аз ҳамдигар фарқ мекунанд. умуман ман ончие ки дар табиат, ончие ки ман мебинам, аллакай ҳамаи онҳо дар хотири ман нақш мебанданд ва бештар ман аз тахайюлоти худам онро эҷод карда ба асарҳои худам, яъне ки ба коллексияи худам ҳамин навгониро ворид мекунам. қаҳрамони мо ҳунарманди касбӣ аст. ӯ соли 2022 факултети санъати тасвирӣ ва дизайн ва соли 2024 магистратураро дар ҳамин факултети донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров бо шаҳодатномаи аъло хатм карда, соҳиби чандин мақолаҳои илмӣ мебошад. дар ҷодаи ҳунармандӣ бошад, аз соли 2006 то имрӯз ба муваффақиятҳои зиёд ноил гаштааст. ӯ 4 маротиба дар озмунҳои гуногун соҳиби шоҳҷоиза гардидааст ки ҳамаи ин комёбиҳо бо гирифтани унвони аълочии фарҳанги Тоҷикистон қадрдонӣ шудаанд. ҳамчунин ӯ дар озмунҳои садранги чакан, атласу адрас, ҷилваи рангҳо, чакомаи гесу, ҳунарманди сов, истеҳсоли армуғонҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, муаррифгари фарҳанги миллӣ, ҳунар беҳ аз симу зар бувад, дизайнери беҳтарин соҳибмақом гашта, дар даври ҷумҳуриявии озмуни Тоҷикистон, ватани азизи ман, дар номинатсияи дизайни мӯд сазовори ҷойи якум гардидааст. чанде пеш бошад, бо омода намудани ана ин либоси зебо дар озмуни садранги чакан иштирок кард ва албатта ҳар як асараш аз дигар бо нозукиҳои куллӣ фарқ мекунанд ва ӯ ҳамчун ҳунарманди навовару эҷодкор мекӯшад дар амалҳояш навовариҳоро эҷод намояд. ҳамасола аз тарафи кумитаи корбозонон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аксии тоҷикона мепӯшем роҳандозӣ гардида истодааст. ин ҳам як иқдоми беҳтарин барои мо ҳунармандону тарроҳон аз он шаҳодат медиҳад ки мо бисёртар либосҳои миллии худамонро ба чунин озмунҳо пешниҳод гардонем ва
моҳи гузашта ки соли равон ман дар озмуни садранги чакан дар даври шаҳрӣ ин озмун ман иштирок карда сазовори ҷои аввалро ба даст овардам ва он асаре ки ман дар ин озмун пешниҳод кардам либоси беҳтарин либоси расмӣ буд. Дар ин озмуни садранги чакан ғолибиятро ба даст оварда сазовори ҷои аввал гардидам ва рохат ба даври вилоятӣ гирифтам ва хушбахтона дар ин озмуни садранги чакан дар даври вилоятӣ низ иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кардам ва рохат ба даври ҷумҳуривӣ гирифтам. Ва имрӯз чӣ хеле ки мебинед ман он асаре ки дар ин ҷо тайёр кардам барои озмуни садранги чакан ин беҳтарин либоси расмӣ мебошад ва асосан ин либосро ҷавондухтарон на танҳо дар рӯзҳои корӣ метавонанд дар рӯзҳои иду айём ҳам онро ба бар кунанд. Ман дар ин ҷо ҳунарҳои мардуме ки аз ҳунари мӯҳрадӯзӣ, чакандӯзӣ ва дӯзандагӣ иборат аст, ман дар асари худам онро ҷой додам ва чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед дар рӯи анамин ҷуздон ман нусхаи атласро бо ҳунари попурдӯзӣ дар ин ҷо ман тайёр кардам, тасвир кардам. Ана ин нусха дар қафои ин мебинем, дар анамин нусхае ки дар ин ҷо мебинед тайёр кардам ва дар пеши анамин домани ин асар яъне ки либоси расмӣ ман боз ҳунари чакандӯзиро яъне ҳунари попурдӯзиро бо нусхаи атлас дар ин ҷо нишон додам ва ин либоси ман писанди аъзои ҳакамон гардида баҳои баландро сазовор шудам. ва чӣ хеле ки мо медонем чакан ин бисёр ҳунари қадима мебошад ва таърихи чандин ҳазорсолаҳо дорад. Бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои муаззами миллатамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ чакан ба рӯйхати ғайримоддии ЮНЕСКО дар нишасти сензуми дар Маврӣ ки қарор қабул карда шуд, ин ҳам бошад боиси ифтихори мо ҳунармандон мебошад ва чакан бисёр ҳунари қадима мебошад. Насл ба насл аз аҷдодони мо, аз гузаштагони мо то имрӯз ба мо мерос мондааст ва ман бисёртар тавсия медиҳам ки занҳои мо бисёртар чакану атласу адрасро ба бар кунанд ва даст кашанд аз бегонапарастӣ, зеро либоси миллӣ ин таҷассумгарии фарҳанги халқи тоҷик ба шумор меравад. ҳар як либосро ин ҳунарманди зебоофар бо гарданбанду дигар ороишот пурра месозад. омода намудани тоқиву тоҷ ва дигар навъҳои кӯлоҳи занона асари ӯро мукаммал намуда либосро як намуди зебои миллӣ мебахшанд. матлиба ҳар як маҳсули эҷози дастонашро бо тахаюли бой ва хоҳишу шавқу завқи том омода мекунад ва ҳамин омил асоси муваффақиятҳои ӯ дар озмунҳо гардидааст. барои тайёр кардани ҳар як либос мо бояд дар он бо тайёр кардани сарпӯш яъне ки тоҷро ман боз омода мекунам. ҳар як тоҷе ки ман тайёр мекунам боз асари манро боз мукаммал мегардонад ва чӣ хеле ки дар ин ҷо дида истодаед тоҷе ки ман дар ин ҷо тайёр кардам аз нигинчаҳои махсус дар ин ҷо ман тасвир кардам, бо мӯҳраю сангу нигинчаҳо пешкаш гардонида истодам ва ҳар яки он нақшу нигори худро дорад ва дар ин ҷо ки чӣ хеле ки мебинед як тоқие ки аз анор тайёр кардам бо мӯҳраю бо нигинчаҳои махсус он тайёр шудааст. ба ин махс боз гӯшвораю гарданбандро ман дар ин ҷо тайёр карда пешкаши аъзои ҳакамон гардонидам ва мо медонем ки анор ин бисёр рамзи серфарзандиро ки ифода мекунад. аксарияти ҳунармандон бештар ба анамин тайёр кардани як асар анамин рамзи анорро истифода мебаранд.
مطلوبه هنرش را بسیار دوست می دارد و در آینده در نزد خود نقشه و نیت‌های زیاد گذاشته است. با آماده نمودن شاگردان می خواهد صف هنرمندان را در کشور زیاد کند و توسط هنرهایش تاجیکستان را در عرصه جهان معرفی سازد. بله، وقتی به کوشش و زحمت و تلاش‌های چنین هنرمندان نظر می‌کنی، باوری حاصل می‌شود که آینده هنرمندی در کشور مثل امروز رشد کننده است و فرهنگ و صنعت بدیعی ملت تاجیک باز 100 ساله‌های دیگر پابرجا خواهد ماند. به این هنرمند ایجادکار و معجزه آفر برای عمل شوی آرزوهایش برار می‌خواهیم.